ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва ахбарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Дар шабакаҳои иҷтимоӣ бисёр каналҳо ҳаст ва бисёрш манфиат, яъне фоиданок нест ва беҳтарин суханҳо, беҳтарин фанҳо, беҳтарин насиҳатҳоро дар канали Хазинаи маърифат шумо метавонед тамошо кунед. рафтори ҳазрати иброҳим алайҳиссалом нисбат ба меҳмон. ҳазрати иброҳим алайҳиссалом бе меҳмон хӯрок намехӯрд. меҳмоне наояд, назди дарвоза нишаста интизор мешуд. шаби интизори мусофире буд ки маҷусие омаду гуфт: меҳмони ту шудан мехоҳам. ҳазрати иброҳим алайҳиссалом: имон биёр то туро меҳмондорӣ кунам. маҷусӣ пешниҳодро қабул накард. ӯ ки мусулмон шуданро қабул накард, ҳазрати иброҳим алайҳиссалом низ ӯро меҳмондорӣ накард. маҷусӣ роҳашро идома дод. баъдан нидое аз ҷониби аллоҳ таоло ҷалла ҷалолуҳу ба ҳазрати иброҳим омад ки: эй иброҳим, он банда ба ман ибодат намекунад ва ман ӯро 70 сол аст ки ризқ медиҳам. боре ҳам ризқашро канда накардаам. ту дарҳол беимонияшро ба рӯяш задӣ ва ӯро чун меҳмоне қабул накардӣ. ҳазрати иброҳим алайҳиссалом пас аз шунидани нидо ба ҷустани маҷусӣ пардохт. ӯро дарёфту гуфт: биё ба хонаи ман меҳмон шав. маҷусӣ: пештар маро барои имон наоварданам меҳмон нагирифтӣ ва ҳоло бошад мехоҳӣ ки меҳмондорӣ кунӣ. сабабаш дар чист? ҳазрати иброҳим алайҳиссалом: аллоҳ таоло ҷалла ҷалолуҳу барои туро меҳмондорӣ накарданам маро огоҳ кард. маҷусӣ: чӣ офаридгори бузурге ки ба хотири мане ки имонаш наовардаам паёмбарашро огоҳ кардааст. маҷусӣ баъди ин имон овард. меҳмон атои худост. бо қадри имконият меҳмонро хизмат кун. ҳадди ақал кам ҳиммат бошу беҳиммат не. ҳиммат инсонро қадру қиммат мебахшад. аз гулӯи худ рабудан вақти ҳоҷат ҳиммат аст. варна ҳар кас вақти серӣ пеши саг нон афканад. ризқи мо бо пои меҳмон мерасад аз хони ғайб. мизбони мост ҳар кӯ мешавад меҳмони мо. дар хона модарон бо кори худ машғул шуда ва Хазинаи маърифат, шабакаи ютуби Хазинаи маърифатро монда ҳам гӯш мекунед, ҳам кори хонаро мекунед. барои пойс додан заҳмат намекашед. ман силкаша дар афисанӣ ва дар ҷои комментария мемонам. ҳатман чиқо мекунед? медроед обуна мешавед ва видеоҳои навро аз канали ҳам Ҳамнаво ва ҳам аз Хазинаи маърифат метавонед ки тамошо кунед. то видеои оянда худованд нигҳбон.